салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. мошини навбати бародаро Daewoo Nexi Cielo ҳаст. солаш 96. сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ қадр ки мошина мебинед бародаро, мошин беҳад тоза, краскаш нав, мато коробка хадоваш 100%, задагӣ писдагӣ надорад, баллонаш ҳолати хубда қарор доранд, салоншам беҳад тоза, ҳуҷҷат танировка дорад, танировкаш то моҳи октябра муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон бародаро, бе ягон расходу камбудӣ, фақат мешини ҳай мекунӣ. нарша 25 000 сомон мега. мошинхари аниқ боша боз савдо мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. каравани простой аст бародаро, Astra F, солаш 93, сӯзишвориш газ, кузов универсале, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро 4 баллони нави пачка дорад, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. танҳо мега матоша калсават кардан дар кора, халос, хатоваш 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи восе, нарша 30 000 сомон мега. харидори аниқ боша боз савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбати бародаро ВАЗ 2106, солаш 92, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 03, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро 4 баллони 80%, мато коробка хадоваш 100%, задагӣ писдагӣ надорад, на хадвай. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. нарша 16500 мега. харидори аниқ боша савдо мешавад. варианти алишрам ҳаст бародаро, ки ба тико алиш мешидай. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дигар мошини мо боша бародаро Toyota Axio ҳаст. солаш 2007, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш автомат. ҳолати мошин чӣ қадр ки дар навор маълума, ҳамихеле мошин бародаро чапашидагӣ, лаббавои пешкастагӣ, мақсад ки болош, яъне пеш сини лаббавои пақашидагӣ. халоса мошин бародаро кор дорад, ба ҳамин хотир нарша бо арзонтар мега, бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон, нарша 35 000 сомон гуфта истодаи, бо харидори аниқ боша, бия мега мошини ай пешбина, савдо мекунем назди мошинда. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паррактара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки Matiz Prestea тефтагем, солаш 98, сӯзишвори гази бензин, кузов хечибек, объем 08, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро краскаш тоза, мато коробка хадовои соз, 1 сола ҳуҷҷат, баллонош наван. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нарша 17500 мега, бо муомила дорад.
касони хайдор бошед, рақами рӯйкунанда занг занед ва бародароне ки мошини хона, замин, квартир 3 бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Мошини дигари мо бошо бародаро Daewoo Nubira ҳастааст. Солиш 99, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Мошини состоянияш хубое, на ходовой, мотор, коробка ходовой соз, задагӣ пусдагӣ надорад. 4 балони нав, аккумулятораш навай, ҳуҷҷат дора. Сентр замок, ҳамаш 100% кор мекунад. Мошин бе ягон расходи камолия бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 13000 сомон мегӯяд. Мошинхари аниқ боша бо муомила дора. Бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагира ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартир чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.